Салом аз Тоҷикистон. Салом аз Истанбул. Оҳо. Апа бинам шумо чӣ ҳол доред? Дар Нас душанбе ҳаво рахмат. бисёр хунак аст. Дар Истанбул чӣ қадр аст? Ҳавои мо гарм. Гарм. Як рӯз борон, як рӯз гарм, лекин имрӯз афтобӣ. Ҳозир Аз берун шӯлаҳои нурҳои афтоб омада истоданд. суҳбатамонро аз он ҷо оғоз кунем, ки шумо донишгоҳи славянии Русия ва Тоҷикистонро хатм кардед Оре, ва дуруст. ҳоло дар Истанбул таҳсил доред. Чӣ хел тасмим гирифтед, ки бояд баъд аз хатми мактаби олӣ дар Тоҷикистон боз таҳсилро дар хориҷи кишвар давом бидиҳед? Ҳамин чӣ хел шуд? Яъне тасмими таҳсил дар хориҷа дар як муддати кӯтоҳ гирифта намешавад, медонед. Мгм. Бахусус барои духтарони тоҷик ин як марҳилаи камтар дарозро дар бар мегирад, ки Дароз ва инсон мушкил. камтар оре, дуруст. Камтар инсон аввал тарзи андешаронии худро дигар мекунад, баъдан як хоҳиш, як орзу дар дохили инсон ба вуҷуд меояд, баъд аз болои худ кор мекунад, як ҳадаф мегузорад, баъд вобаста ба ҳамон атрофу имконият метавонад равад ё наметавонад, оилаи нуро чӣ хел қабул мекунад, Мгм. вобаста ба он баъд қарор гирифта мешавад. Ман ҳам яъне фикри таҳсил дар хориҷа ҳанӯз дар солҳои мактаб, солҳои синфи 10-11 дар мактаб мехондем, ин хел хоҳишҳо дар сар буд. Лекин он вақт икси калон ё он хел намеравӣ, ин хел ин ваё буд, барое ин ки икси калон аз тарафи аҳли оила буда? яъне бештари вақт ҳамин хел аз тарафи оила аст. Ҳатто ман вақте ки омада истода будам, вақте ки аз тарафи барнома чиптаи ҳавопаймо гирифта шуда буд, ҳамон вақтам мегуфтанд: ту намеравӣ, намеравӣ. Баъд чӣ хел як хел шуд, ки мӯъҷиза, баъд иҷозат доданд. Мгм. Ҳамин хел. аз давоми синфи 10-11 биёед, яъне шумо дар замони мактабиам мехостед дар хориҷа таҳсил кунед, аммо икс буд ва донишгоҳи славяниро. Чунки он вақт имконият набуд. Баъди донишгоҳ дохил шудан, омӯхтани забонҳои хориҷӣ шурӯъ кардам, масалан англисӣ, баъд туркӣ, дар курси 3-4 таҳсил мекардам, ки дар сафорати Туркия ба омӯхтани забони туркӣ оғоз кардам. Ва баъд хоҳ нохоҳ дар дохил як шӯъла аланга гирифтан мегирад, баъд барои расидан ба ҳамон хоҳиш ягон кор кардан мехоҳӣ. Баъд ҳамон барномаи Туркия бурсдорӣ аз пешамон баромад, яъне бурсияҳои Туркия. Мо ду нафар ҳамкурсам ҳам буд, Малика ва Садриддин, онҳо ҳам айни ҳол дар Истанбул қарор доранд. Якҷоя мо тамоми марҳилаҳои имтиҳонро гузаштем, якҷоя дар як шаҳр дохил шудем. Донишгоҳҳо гуногунанд, вале якҷоя дар як шаҳрем. Ин хел осонтар шуд баъд омадан. Чаро махсус шумо забони туркӣ омӯхтед дар баробари забони англисӣ? Яъне ҳамин аҳамияти омӯзишаш чӣ буд, ки яъне ба кадом умед будед, ки бояд шумо туркӣ омӯзед? Мо дар ихтисоси ман муносибатҳои байналмилалӣ, барои кор кардан ҳамчун дипломат донистани забони зиёд лозим аст, Бале. медонед. Ин критерияи асосии забони барои дар Тоҷикистон кор кардан, критерияи асосии забони англисӣ, расмии давлатӣ дар сатҳи олӣ, ва баъд забони русӣ аст, ва баъд як забони хориҷии дигар. Мгм. Аввал ман забони чиниро оғоз карда будам. Чинӣ меомӯхтам як вақт. То HSK-3 омӯхта будам. Баъд дар асл забони хеле хуб буд, ман дӯст медоштам инро. Баъд ҳамон вақт мехостам ба чин рафам бо оила, онҳо қатъиян гуфтанд намешавад, чин мо ту духтар ҳастӣ, иҷозат намедиҳем ҳамхел. Баъд як таъсири муҳит ҳам аст. Он ҷо ҳамон дӯстонам буданд, ки дар бобати ҳамон Томер, маркази омӯзиши забони туркӣ суҳбат мекарданд. Ҳатто якҷоя рафта будем, даст Кумитаи Ҷавонони якчаҳа волонтерон буданд, якҷоя рафта будем, якҷоя сабт шудем. Ҳамин хел баъд наздиктар будӣ. Туркия зиёдтар имконияти рафтан ҳаст, чунки давлати мусулмонӣ аст, барои Бале. духтарон иҷозат медиҳад. Аз ҳамин ҷиҳат Яъне худи забон ҳам зебо аст, шавқовар аст. пас аз омӯзиши забон ва хатми донишгоҳ дар Тоҷикистон, ҳамон икс кам кам гум шуда, ҳамин хел? Вай фикр мекунам, ки ҳамин вай барьер мегӯям, ки сарҳаде ки ҳаст, мо худамон ҳастем, тарзи фикрронӣ, тарзи Бале. андешаронӣ худамон аст. Ҳамаи кор роҳи ҳал дорад. Мақсалан тарзи наздикшавӣ ба ҳамон корро роҳаш роёбӣ, фикр мекунам ҳамаи чиз роҳи ҳалшавӣ дорад. Фақат он вақт хурдтар будем, фикр мекардам, ки не гуфтан яъне не, мо намекунем ин корро. Вале Мгм. камтар калон мешавӣ, баъд роҳҳои розикуниро мекобӣ Бале. камтар. Вай Чанд муддат шуд ҳозир шумо дар Истанбулед? соли дуюм аст. Мгм. Соли аввал дар асл мувофиқи ин барнома зинаи магистратура 3 сол медиҳанд. Мгм. Соли аввал омӯзиши забон. Ман 2 сол забон омӯхта будам, барои ҳамин ин зинаро гузаштем ва як бора ба таҳсили донишгоҳ шурӯъ кардем дарсҳо. Мгм.
дар як сол муддати дарс аст, тамом 8 фан аст. 8 фанро дар чӣ қадар вақту тамом кунӣ? Ман дар як сол тамом кардам. Акнун баъд соли дуюм ҳозир мавзӯи кори дипломӣ аст. Мгм. аз рӯи кори дипломӣ бояд як мавзӯъ интихоб кунем, кор кунем. Ҳамин марҳила қарор дорем ҳозир. Яъне шумо ба ҷои 3 сол 2 сол меистед? Барои ба ҷои 3 сол 2 сол мест. Мгм. Мгм. Агар кори дипломӣ масалан имсол тамом карда натавонам, як соли боз дароз карда метавонам. Метавонам ки ҳамон 3 сол истам. Мгм. Кун мебинем. Масъалаи ҳама нозук ва аз ҳама муҳим, шумо ба кадом барнома рафтед ва он барнома ба шумо чӣ имконот медиҳад? барномаи Туркия бурсларӣ бо забони туркӣ бо тоҷикӣ мешавад. Бурсияҳои Туркия, Turkiya scholarships. Мгм. Дар ин барнома барои бакалаврҳо дохил мешавад. 4 соли пурра хобгоҳ таъмин худашон пардохт мекунанд. Ройгон? Мгм. Таҳсил дар донишгоҳ ройгон. 1 соли забономӯзӣ забони туркӣ ройгон. Баъд идрорпули ҳамон стипендия медиҳанд ба муддати ҳозир барои бакалавр 3000 лираи туркӣ аст ба фикрам. Ин Мгм. $100 ҳам намешавад. Барои ки ба хотире ки пули хобгоҳашонро пардохт мекунанд. Мгм. Ба ҳамин хотир. Барои магистратура соли аввал хобгоҳ пули хобгоҳро медиҳанд худашон. Фақат соли аввал. Мгм. баъд ба миқдори 5000 лираи туркӣ, ин аз $100 зиёдтар аст стипендия. Боз ҳамин 1 соли забономӯзӣ, ин чизҳо. Маблағи таҳсилам Донишгоҳ мегӯ? ҳамааш дар дахили ҳамин барномааст. Баъд чиптаи омаданам худашон мехаранд. Мгм. Як бор вақти омадан, баъд баъди хатм кардан, вақти рафтан як бор боз чипта мехаранд. Дар мобайн агар бед аз ҳисоби худатон меяд? Дар мобайн чанд боре ки худат мехоҳӣ рафтан омадан ва худатон Ҳамин пардохт мекунӣ. идрорпурие ки 5000 лира, яъне зиёдтар аз $100 мерасад ба зиндагӣ? Вобаста аз он аст ки чӣ хел сарф мекунӣ. Агар фақат барои ҳамин рӯзона хӯрок дар хобгоҳ хӯрокҳои хеле хуб медиҳанд. Масалан субҳона вақти саҳар медиҳанд, баъд хӯроки шом медиҳанд. Хӯроки шомашам хел авқот аст, 3 хел хӯрок аст. Фақат масалан дар донишгоҳ ҳам хӯрокҳое медиҳанд, вай фақат 15 лира аст. 15 лира 3 сомон мешавад. 3 навъ хӯрок аст онҷо. Аз Мгм. ин имкониятҳо барои донишҷӯён бениҳоят зиёд аст. Агар яъне барои донишҷӯ мерасад, лекин барои як инсоне ки дар ин ҷо зиндагӣ мекунад намерасад. Барои донишҷӯ мерасад. Ё ин ки Хӯрокҳое барои ки роҳ масалан Мгм. корти роҳ ҳаст. Онро ҳам чиз аст барои донишҷӯ хело ҳам ройгон аст. Ба нархи 80 сомон гӯем ба пули тоҷикӣ барои як моҳ. Мгм. Дилхоҳ Беҳтарин. нақлиёте ки истифода мекунед. Хӯрокҳое ки дар хобгоҳ метиҳанд, онҳо ройгонанд ё пулакӣ? Ҳамаш ройгон аст. Беҳтарин. Ҳамин барнома кадом талабото дорад? Яъне киҳо метавонанд ба ҳамин барнома шомил шаванд ва ба воситаи ҳамин бираванд? Зиёдтар донишҷӯи муваффақро интихоб мекунанд, Мгм. ки дар ҳамон давлати худашон таҳсилашон хуб бошад. Масалан дар ягон озмун олимпиада ва инҳо дастовард дошта бошанд. Баъд сабаби ҳамин таҳсилро як вай аст, мактуби мотиватсионӣ аст. Ҳамонро Мгм. бояд нағз навист. Яъне бояд ба ҳамон тараф фаҳмонӣ ки барои чӣ ту мехоҳӣ ба давлати вай равӣ, барои чӣ дар ҳамин донишгоҳ таҳсил кунӣ, мақсади ту аз рафтан дар Туркия чӣ аст. Мгм. Вале критерияе ки бештар ба назар мегиранд ҳамин муваффақиятҳои донишҷӯ аст. Яъне донишҷӯи босавод бояд бошад. Баъд балли ҳамон GPA мегӯянд. Балли донишгоҳ ҳамон бояд баланд бошад. Аз 70 бояд боло бошад. Мгм. Донистани забонҳои хориҷӣ муҳим нест. Агар ту хоҳӣ ки дар Туркия бо забони англисӣ таҳсил кунӣ, баъд TOEFL талаб мекунанд, сертификати байналмилалӣ. Агар бо забони туркӣ таҳсил кардан хоҳӣ, донистани забон муҳим нест, барои ки 1 сол дар ин ҷо туркӣ дарс медиҳанд. Мгм. Яъне агар забони туркиро надонед, забони англисият баланд бошад, уровнаш мешавад? Мешавад, яъне забон муҳим нест. Агар фақат хоҳӣ ки бо забони англисӣ таҳсил кунӣ, бояд бошад TOEFL. Агар нахоҳӣ бо забони туркӣ, забон муҳим нест. Фақат Мгм. бояд донишҷӯи муваффақ бошӣ, яъне ба ҳамон GPA баланд бошад, дарсоятро хуб хонӣ. Баъд вақте ки меоянд аз ҳамон Анқара барои интихоби донишҷӯён, онҳо суҳбат мегузаронанд. Яъне онҳо психолог ҳастанд, мебинанд ки чӣ гуна донишҷӯ аст. Нафари яъне ягон вай дошта бошад, мушкилот дошта бошад, онро қабул намекунанд. Мгм. Аз ҳама ҷиҳат яъне мебинанд, месанҷанд. яъне ҳуши одам бояд фақат ба хонданаш бошад. Бале. Бале, ҳозир ҳамин. ихтисосатон чи аст? ихтисосам ҳозир ҳам муносибатҳои байналмилалӣ ва сиёсат. ҳамон ихтисоси худамро давом дода истодаам. Мгм. Насиб бошад, умед ҳаст ки шумо дар ҳамин 1 соли оянда
кори дипломиро менависед? дар ин ҷо ҳар як калимаи навистаатро бояд шарҳ диҳӣ, ҳар якташро мебинанд ки худат нависти, аз ягон ҷо вай карди, копия карди гузошти. Барои ҳамин камтар сахттар аст. Ман ҳозир 4 моҳ шуд, ки дар ҳамин марҳилаи навистани кори дипломӣ қарор дорам. Фақат ҳозир ҳамон хонданамро карда истодам. Мавзӯъ интихоб кардем, масалан вай кардам, ҳоло ҳамонам аниқ нест. Масалан баъди хондан бошад ягон ҷояшро иваз кунад. Роҳбари кори дипломӣ яъне сахтгир мешаванд дар ин ҷо бисёртар. Зиёд медиҳанд барои хондан, ин мақолаҳоро ба анҷом мерасонӣ. Аз болои онҳо кори анализӣ менависӣ, медиҳӣ, яъне камтар мушкилтар аст дар ин ҷо. Барои ҳамин шояд тамом накунам, шояд тамом кунам. Чизе аниқ гуфта наметавонам. Дар ҳамон гурӯҳе ки шумо таҳсил мекунед, ҳама ба ҳамин стипендияи шумоанд, ба ҳамин барномаи шумоанд, ё ин ки гуногун аст? Не, дар вай мо дар донишгоҳ фақат як духтар аз Тунус аст, Марьям. Ҳардуи мо бо ҳамин стипендия ҳастем. Дигарҳо ҳамаашон турк ҳастанд. Як нафар эронӣ аст, вайам эроние, ки дар ҳамин Туркия зиндагӣ мекунад. Баъд магистратура, онҳо синни солашон мисли мо ҷавон нестанд, ҳамашон синни соли калон дорад, аз 30 боло ҳастанд ҳамашон, ҳамон туркое ки ҳастанд. Синни магистратура, барои ҳамин ваё ба ман нигоҳ карда: "Ту чӣ қадар дар ин синни сол магистратура дохил шудӣ?" мегӯянд. Барое ки дар инҳо таҳсил сахт аст, яъне сахт мегиранд. Мгм. Умуман таҳсил чӣ душворӣ дорад ҳозир барои шумо ҳозир? Ҳозир ҳичи душворӣ надорад, вале соли аввал ман ҳамин акун 2 сол дар Тоҷикистон туркӣ хондам. Гуфтам ман Туркия медонам, ман намехонам Туркия, омадам донишгоҳ сар кардам. Вале забони муошират аз забони илмӣ фарқ мекунад. Ман Мгм. як моҳи аввал фақат садои муаллимонро дар телефон сабт карда, омада дар хона гӯш карда ва ёро тарҷума карда дарс мехондам. Ҳамин вай вақти адаптатсия дар донишгоҳ бениҳоят душвор гузашт. Намефаҳмидам аввал, барое ки забони илмӣ комилан дигар аст. Ҳамон ваёе ки доранд, масалан терминологияе ки дар мо аст, дар инҳо комилан дигар аст. Ҳамааш ба забони туркӣ тарҷума шудааст. Ҳамин хеле мушкилиҳо дошт. ҳамон замони одаткунӣ 1 моҳ 2 моҳи аввал тасмим нагирифтед ки мепартовам меом? Не, ман ин хел фикрҳо надоштам. Ҳатто ҳамроҳи ман нафароне, ки дар хобгоҳ буданд, духтаро, чанд нафар партофта рафтанд, масалан аз Россия буданд, аз дигар кишварҳо. Як ҳафтаи аввал гуфтанд: намешавад, намешавад, душвор аст". Партофта рафтанд, бо хоҳиши худ аз ҳамон стипендия барнома вай карданд, даст кашиданд. Лекин ман ягон бор ин хел фикрро надоштам, гарчанде ки мушкилиҳои зиёд доштам рӯбарӯ шуд. Вале мушкилӣ баъди оне ки ҳамон бо мушкилӣ рӯбарӯ мешавӣ, вай мекунӣ, аллакай ба муваффақият табдил меёбад. Барои ҳамин Бале. аз мушкилӣ он қадар намегурезам. Муносибати ҳамкурсон, махсусан ҳамкурсони турк ва устодон бо шумо чӣ хел аст? Хуб аст, яъне вай муносибати бад надорад, яъне баръакс дастгирӣ мекунанд. Яъне баъзе устодон ҳастанд, ки масалан баъзе донишҷӯён туркияшон бениҳоят заифанд, барое ки синфи мо фақат туркӣ аст, англисӣ қабул намекунанд. Буданд баъзе нафароне, ки бо ҳамон донишҷӯёни бахусус араб вай мекарданд: "Ин ҷо Туркия аст, бо туркӣ суҳбат кун, дигар забон қабул намекунем". Вале баъзи дигар муаллимоне ҳастанд, ки мегӯянд: "Метавонӣ ба англисӣ нависӣ, фикратро баён кунӣ", ин хел. Лекин ман ин хел мушкилиҳо надоштам, яъне муносибати оддӣ бо ҳама. Чӣ хеле ки аст дар Тоҷикистон, инҷоам ягон хел дағалӣ ё ки ягон чизи дигар рӯбарӯ нашудам, шукри Худо. миёни таҳсил, яъне ҳамон ихтисосе ки шумо доред дар Тоҷикистон ҳам хондед, муносибатҳои байналмилалӣ ҳам дар дар Туркия хонда истодед. Фарқ ҳаст миёни донишгирӣ? Фарқ ҳаст. Масалан, фарқи аввале ки ҳаст, дар Тоҷикистон барнома қабул шудааст. Мо меравем ҳамин дарс, ҳамин фан чизи муайян ҳаст, ҷадвали муайян, аз рӯи ҳамон дарс мехонем. Дар ин ҷо дарсҳоятро худат интихоб мекунӣ. Масалан, аз рӯи ихтисоси ту 20 дарс аст. Ту бояд 4 дарс интихоб кунӣ дар як семестр. Ҳамон 4 дарсро аз рӯи 20 дарс худат интихоб мекунӣ, кадомаш ба ту наздиктар аст, чунки муносибатҳои байналмилалӣ як ихтисоси бениҳоят фароғ аст, Бале. яъне паҳлӯҳои зиёд дорад. Масалан, самти иқтисодӣ ҳам бояд донӣ, самти таърих ҳам бояд донӣ. Ва дар он ҷо вобаста ба ҳамин вариантҳо бениҳоят зиёданд, вариантҳои дарсӣ, ва ту вобаста ба ҳамон вақти холигие ки дорӣ ва шавқ болои кадом ваяш дорӣ, худат интихоб мекунӣ дарсҳоятро. Масалан, аз мо буд таърихи Эрон, намедунам, ҳамин дарс махол шуд, ҳамонро интихоб кардам. Ё ки дигар дарсҳо, ҳамин аз фарқияти зиёде ки ман дӯст медорам, чизе ки ба худат наздик аст. Баъзе дарсҳое аст, ки аз ту тамоман дур аст, маҷбур нест ки онҳоро хонӣ. Чизе ба худат наздик будагиро интихоб мекунӣ ва бо хоҳиши худат ба дарс рафта таҳсил мекунӣ. Ҳамин аст. Ва вақте ки система ин гуна аст, дигар баҳона барои нахондан нест.
баҳона нестам. барои тайёр набудан нест, барое ки худат интихоб кардаи оно. Агар ки М. маҷбурӣ бошад, масалан як система бошад ки бояд шумо ҳамин дарса хонед, албатта баҳона мешавад. Ман ҳамина намехоҳам гуфтам. Ҳамин хе барое ки масалан дар донишгоҳи славяни вақте таҳсил мекардам, зиёд буданд масалан дарсҳое ки ман аз он тамоман дур ҳастам, комилан дур ҳастам. Фақат барое ки бояд ҳамин дарсро вай кунам, хонам, бояд дар синф бошам. Барое ки МБ нагузоранд ё барое ки бале ҳамон Бале, заруриро гирем. бале. Вале дар ин ҷо бо хоҳиши худ, яъне чизе ки вай кардам. Шумо чиза мепурсидед бараман? Масъалаи рейтингу зачётҳо чӣ хел аст? Яъне чӣ хел мегиред, чӣ хел месупоред? Дар ин ҷо дар ҳар як семестр мисли Тоҷикистон ду вай ҳаст. Аввал як рейтинг аст, баъди вай баъз як чизи ҷамъбастӣ, имтиҳони ҷамъбастӣ. Мгм. Аз бакалаврро намедонам, барои ки ман дар ин ҷо бакалавр нахондам. Аз магистратура масалан ҳар як дарс, масалан боз ҳамон таърихи Эрон гирифтам, ҳар як дарс, аввали дарс вақте меоӣ, аввали дарс ба ту мегӯяд ки барои ҳамон имтиҳони охир як мавзӯъ интихоб кун ва аз болои ҳамон кори илмӣ мебарӣ. Мгм. рӯзи аввали дарсе ки муаллим меояд. Баъд ҳафтаи дигар ҳамонро пурсидан мегирад, мегӯяд ту чӣ мавзӯъ интихоб кардӣ. Ҳатто дар дохили дарс ҳам ҳар кас масалан Эрон аст, як кас иқтисодиёти Эрон, як кас таърихи Эрон, ё ки инқилобҳое ки зиёд буданд масалан дар Эрон, як кас ин самтро мегирад, ё ин ки аз ман ба адабиёт бештар наздик дорам, ҳатто муносибатҳои байналмилалӣ бо адабиёт. Ман дар бораи шоирони Эрон интихоб намуда будам ва тӯли ҳамон 4 моҳе ки дарс хондам, аз ман фақат ҳамон чизи худам буд. Аз дигарҳо ҳам гӯш мекунӣ, аз он маълумот мегирӣ. Яъне дар 4 донишҷӯ аст дар як дарс гӯем, масалан 4 донишҷӯ, 2 донишҷӯ аст ё 1 донишҷӯ аст, дарс мегузаранд. 4 донишҷӯ аст, аз ҳамон 4 нафар самтҳои гуногунанд. Ҳар кас самти худро амиқ меомӯзад, меояд ба дигарон маълумот медиҳад. Ҳамин хел аст. Баъд ҳамон вақти рейтинге ки пеш аз имтиҳон аст, ту Мгм. як презентатсия карда мавзӯи худро муаррифӣ мекунӣ. Мгм. ин аз як фан. Ҳар фан аз ҳамон муаллимаш вобастагӣ дорад. Чӣ хеле ки худашон хоҳад, ҳамон хел мегузаронанд. Баъд дар имтиҳони ҷамъбастӣ охир он бошад, ҳамон шакли пурраи кори худро месупорӣ, баъд баҳоятро мегирӣ аз ҳамон. Ман дуруст фаҳмидам шуморо. Яъне агар шумо ҳамин семестр 4 дарс бихонед, Мгм. аз ҳамон 4 дарс шумо яксоҳаӣ, масалан як мавзӯира гирифта то 4 моҳ мебаред ва дар Ҳамин охир хел. аз ҳамонҳо як таҳқиқи муайяне имтиҳон месупоред. Ҳамин хел. Дақиқан. Кори дипломӣ ин тамоман чизи дигар мешавад ва ин як мавзӯи калоне ки Кори шумо бояд диплом. 80 Ҳамин 90 хел. саҳифа нависед. Ҳамин хел. Аз Мгм. ҳамон масалан дарсҳое ки мо дорем, дарсҳои гуфтам интихобӣ, баъд як дарси маҷбуриам ҳаст ва дарси маҷбурӣ чи аст? Тарзи навиштани кори дипломӣ. Аҳа, Масалан усулҳои ин навиштан. услуби таҳқиқ Ин аст. хел дарс. Мгм. Ин хел як дарс ҳам дорем. Дар вай дарс бошад, як мавзӯъ интихоб мекунӣ ки дар кори дипломии ояндаи менавистагиат наздикӣ дошта бошад. Баъд аз рӯи ҳамон кор мекунӣ. Баъд вақти кори дипломӣ шуд, аллакай бо ҳамон системае ки ба ту омӯзониданд, бо ҳамон система аз рӯи кори дипломӣ кор мекунӣ. Бале. Яъне ҳам дарсҳои дигарро меомӯзед, ҳам ва ҳам услуби таҳқиқа ки шумо бояд таҳқиқа ёд бигиред. Ин Дуруст. бисёр хуб аст, лекин кори илмиро мавзӯе мегиред ки ба ин дарсҳое ки дар ин тӯли семестрҳо хондед. Не, ин хел нест. Масалан, роҳбари кори илмӣ интихоб мекунӣ. Мгм. роҳбари кори илмӣ, онҳо масалан самти худашонро дорад, муносибатҳои байналмилалӣ, гӯям як тарафаш самти Осиё, дигараш Аврупо ё ки дигараш кишварҳои Осиёи Миёна. Мгм. Баъд нафаре ки ман интихоб кардам, бо он каси зиёдтар наздикӣ доштам, устодам вай дар соҳаи ҳамин вай аст, Осиё ва Аврупо. Ва ту бояд мавзӯъеро интихоб кунӣ, ки ба ҳамон ба соҳаи кории ҳамон устодат Маълим. наздикӣ дошта бошад, ки ӯ туро роҳнамоӣ кунад. Масалан, агар ман устодемро интихоб мекардам, ки самти Эрон аст, забони форсиаш хубтар аст, як мавзӯъ интихоб мекардам, ки ба он наздиктар бошад. Бале. Ҳамин хел, яъне бо кӣ мехоҳӣ кор кардан, ё ин ки мавзӯъиятро пештар интихоб кардӣ, вобаста ба мавзӯъият устодатро интихоб мекунӣ. Ин хел аст. А, масъалаи Ctrl C Ctrl V чӣ хел аст? Яъне нусхабардорӣ унҷа барои магистратура чӣ гуна аст? Не, ӯ дақиқ ҳамин хел тафтиш мекунад. Ман дар ҳамин як имтиҳон камтар вақтам камтар буд. Як мақолаи русиё гирифтам, бо туркӣ тарҷума карда бурда додам. Дар Мгм. поён адабиёт аст. Адабиётам ҳамахе чӣ хеле ки дар он ҷо буд, Ctrl C Ctrl V гузоштам. Вай аз соли гузашта будааст. Вақт хеле кам буд, барои ҳамин зиёдтар буданд вайо. Вай муаллим ҳар як ҳамон адабиёта, ссилкае ки мо дар он ҷо мегузорем, бо дохили ҳамон даромада дидааст, ки ман инро аз куҷо гирифтам, аз куҷо тарҷума кардам, аз ҳамон ҷо.
рӯзе ки ман ҳимоя дорам ҳамонро омад гуфт ки ту аз ҳамин сайт аз ҳамин ҷо аз ҳамин инро гирифтӣ аз фалон мақолаи фалон ҳамин автор муаллиф ту тарҷума карда овардӣ дигар ин хел накун бо хубӣ боз гуфт ягон гафи бадам нагуфт ин хел накун ман ба ту боз ҳамин қадар вақт медиҳам ки медиям. рафта аз сари нав кор карда биёӣ яъне бениҳоят зиёд тадқиқ мекунанд ки ҳаминро худат навистӣ ё худат нанавистӣ калима ба калима ҳамин гуна барои будани ҳамин устод анакнун баъд шогирдои хуб мебарояд аз ин гуна. албатта. Аз магистрҳо, яъне дар баробари ҳимояи кори дипломияшон боз чӣ талаб карда мешавад? Яъне мақолаҳои илмӣ бояд дар маҷаллаҳои илмӣ чоп шаванд ва чанд то? Вай аз худи донишҷӯ вобастагӣ дорад. Агар ту Маҷбурӣ худат нест? хоста бошӣ, маҷбурӣ нест. Масалан, Мгм. ман як мавзӯи дигарро мехостам кори дипломӣ нависам. Муаллим гуфт ки ин мавзӯе нест ки ту битавонӣ дар бораи ин 70-80 саҳифа нависӣ. Ту инро як мақола кун, ман дар ин ҷо чоп мекунам. Ту ин хелтар кун, мавзӯятро камтар дигар кун, боз роҳнамоӣ мекунанд. Ё ин ки масалан худат агар навистӣ, рафта пешниҳод кунӣ ки агар лоиқ бошад ҳамон мақолаи ту ба чоп кардан, вай мекунанд, чоп мекунанд, лекин маҷбурӣ талаб намекунанд ки ту мақола бояд нависи чоп кунӣ, хел чиз нест. Бармегардем ба кори илмии шумо, мавзӯатон чӣ аст? Мавзӯи илми ман ҳозир ҳамин як мавзӯи ман камтар мушкил гуфта истодам. Ҳозир аз болаш кор карда истодам. Зиёдтар бояд хонам ки баъд як мавзӯи муайян аниқ кунам, гирам. Пайдо шавад, бале. Ҳозир чизе ки дар амон чизе ҳаст дар нақшаи ман, ҳамин рақобати давлатҳои абарқудрат Амрико, Россия ва Чин дар болои ҳокимият дар Осиёи Миёна, аз рӯи кишварҳои Осиёи Миёна. Бисёр Валозишто мавзӯи. ҳозир муаллим мегӯяд ки ин мавзӯъ камтар доманадор аст, камтар калонтар аст. Шояд ту инро мегирӣ ки як Тоҷикистонро шояд мегирӣ, шояд як кишвари аз ҳамон давлатҳои абарқудрат яктоашро мегирӣ. Ҳаминро ҳозир камтар бояд боз зиёдтар хонам Мгм. мақолаҳое ки ҳаст, ҳамаашро таҳлил карда баъди аниқ баровардан дар кор. Э, чизе ки зиёдтар барои ман шавқовар аст, дар мо асосан духтарон касбҳоеро интихоб мекунанд, масалан табибӣ, омӯзгорӣ, Мгм. қаннодӣ, намедонам касбҳое ки нисбатан барояшон созгор аст. Чӣ хел шуд ки шумо ба ҳамин фикр расидед ки бояд чунин мавзӯъҳо, чунин самт, чунин ихтисосро интихоб кунед? Ман имтиҳони маркази тестӣ донишгоҳи тибби супортагиам. ана ошкор шуд. Баъд модарам бисёр мехостанд ки ман духтур шавам. Мгм. Донишгоҳи тибби синфи 10-11 ман 2 сол химия, биология, физика иловагӣ мерафтам, мехондам. Барои ҳамин забонҳои хориҷиро дертар сар кардам, омӯхтам, барое ки ҳамаи тамаркуз болои химия, биология буд барои Мгм. донишгоҳи тиббӣ. Баъд амон охири сол медали тилло озмун буд вақти хатми мактаб. Ман амро супоридам ва медали тиллои равияи ҷамъиятии гуманитарӣ гирифтам бо аттестати сурх дар синфи 11 ва мувофиқи ҳамин чиз гирифтам. Ман метавонистам ки ба тамоми донишгоҳҳои самти гуманитарии Тоҷикистон бе супоридани имтиҳону чиз дохил шавам. Ман Мгм. худам зиёд намехостам донишгоҳи тиббӣ. Баъд дар мон 2 соли охир дар кумитаи ҷавонон волонтёрӣ мекардем. Бале, бале. баъд дар ҳамон муҳит ҳам шояд таъсир мекунад, яъне аз рӯи ҳамон муҳит зиёдтар ба корҳои сиёсиву чизҳо, яъне дар ҳамин чорабиниҳо зиёд иштирок мекардем. Як ҳафта вақт гирифт баъди гирифтани ҳамон медал ба ӯ гуфтанд ки агар нахоҳӣ ки ба воситаи медал дохил шавӣ, ба мединститут намешуд, ба донишгоҳи тиббӣ намешуд, чунки равияи гуманитарӣ Бале, нест. бале. Манам гуфтам донишгоҳи славянӣ, баъд ҳамин равияи муносибатҳои байналмилалӣ зиёдтар Мгм. шавқовар буд. Баъди дохил шудам, баъд оғоз кардем ба омӯхтани англисиву дигар забонҳо. Камтар аз дер оне оғоз ки кардем. аз оне ки 4 сол дар донишгоҳи славяни Тоҷикистон, Русия хондед, ҳоло дуюм сол дар Туркия дар ҳамин соҳа мехонед, яъне ин соҳаро дӯст доштед ва пушаймон нестед? Дӯст доштам. Дӯст доштам. Мехоҳам аз рӯи ихтисоси худам кор кунам дар Тоҷикистон. Бале, бале. Худо хоҳад. Аз оне ки шумо як мавзӯи бисёр муҳима гирифтед, акнун ман намедонам рости гап ин таҳқиқ чӣ гуна сурат мегирад, лекин ба ҳар ҳол умед мебандем ки аслан мақсади ҳар кори илмӣ ҳамин аст ки бояд ба як гурӯҳи ҷомеа хизмат расонад, яъне як гурӯҳ, як таҳқиқ бояд кори як гурӯҳи одамонро осон кунад ва итминон дорем ки ҳамин кори илмии шумо барои ба нафъи ватани мо аст ва барои мо кӯмак мекунад. Худо хоҳад. Худо хоҳад. Дар бораи хобгоҳ чанд чиз мепурсам. Дар хобгоҳ вақте ки шуморо ду вақт хӯрок медиҳанд, худатон хӯрок намепазед умуман?
агар ҳастанд духтарое ки хӯрокҳои туркиро дӯст намедоранд, масалан духтарҳои араб зиёдашон дар хобгоҳи мо қисми зиёд духтарҳои араб ҳастанд Мгм. ва он мегӯянд ки хӯрокҳои мо бисёртар нағзанд, хубтаранд, болаззаттаранд. Мо чиз дорем, ҷои ошхонае ки дар он ҷо худамон хӯрок тайёр кунем. Яъне нафаре ки хӯроки хобгоҳро намехоҳад, рафта худаш хӯрок мепазад. Ё ин ки хӯроки вақти нисфирӯзӣ намедиҳанд. Агар дар берун набошӣ, дар хона бошӣ ё ки нахоҳӣ масалан аз берун гирифтан, дар ҳамон поён фаромада вай поён дар ошёнаи поён аст ошхонамон. Дар ҳамон ҷо рафта омода мекунем хӯрок ба таби дили худамон. Зиёд шумо чиз надорад. хӯроко шумо хӯрок мепазед? Ман намепазам. Ман одами На- танбал, барои не, ҳамин хӯрок намепазам. намепазед ё ин ки наметавонед? Не, пухта метавонам, лекин вақт нест. Ман ҳозир кори дипломӣ аст, боз кор мекунам дар баробари ин. Мгм. Вақти зиёд дар кор ҳастам. Бегониам мебиём, инҷо хӯроки бегонӣ ҳаст. Барои ҳамин масалан рӯзҳое ки дар хона бошам, ягон чиз хоҳам, тайёр мекунам, омода мекунам, лекин зиёд хӯрок намепазам. Яъне хело вай мешавад, яъне дар як моҳ як бор агар пазам, мепазам. Агар пазед, чӣ мепазед? Кай ки пухтам, чӣ пухтам? Шӯрбо пухтам ба фикрам. Мгм. Як бор ош пухтам. Ошам пухта будам. ба ён кас тақсим карда ё ки худатон тоқа хӯрдед? Агар мехӯрдагӣ бошад, тақсиман нафаре ки ҳамроҳи ман дар ҳуҷраи мо якҷоя меистем, аз Ӯзбекистон аст. Хӯрокҳои мо бисёр монандӣ дорад. Бале, бале, Хӯроки бале. пухтаи маро фақат амн мехӯрад, дигар кас намехӯрад. Гуфтед кор мекунед. Дар куҷо кор мекунед? Чӣ гуна? Соли гузашта дар магистратура ҳар рӯз дарс нест. Соли гузашта дар намошҳои байналмилалӣ дар ин ҷо зиёд мешаванд, дар Истанбул. Мгм. Дар ҳамон ҷо тарҷумонӣ мекардам англисӣ, туркӣ, русӣ. Барои ки рӯзҳое ки фақат дарс надоштам, ҳамон рӯзҳои холигиам рафта тарҷумонӣ мекардам. Мгм. Имсол дарс нест, фақат ба китобхона меравам. Барои ҳамин то соати 3 дар як меҳмонхона кор мекунам. Дар он ҷо муносибатҳо бо меҳмонон мешаванд, guest relations. Ҳамин хел дар он ҷо кор мекунам аз соати 7 то 3 ва баъд аз он китобхона. Аҳа. Кор яъне хуб аст. Иҷозат метиҳанд аз донишгоҳ? Расман иҷозат намедиҳанд. Мгм. Барое ки дар ин ҷо ба мо иҷозати иқомат кардан медиҳанд. Дар он ҷо шакл дорад ҳар якташ. Иҷозатнома барои кор, иҷозатнома барои таҳсил. Аз ман барои таҳсил аст. Барои ман расман ҳуқуқи кор кардан надорам. Дар ин ҷо ягон хел ба таври расмӣ ба қайд гирифта нашудааст кор куням, вале кор мекунам. Яъне хабар надорам аз кор мекардам. Инҷа шамо қайчӣ кунем, яке хабар наёбам бо. Тоҷикия наметавонад қайчӣ накунед. Яъне дар умум агар гӯем аз зиндагӣ, аз кор, аз таҳсил шумо розиед ва Розиям. Бениҳоят розиям. муҳим ҳамин аст, муҳим ҳамин аст. Бо аҳли оила, падару модар бисёр гап мезанед ё ин ки чӣ хел аст умуман? Ҳа, гап мезанем. Акун вай модарҳо дар як рӯз бояд ками кам 10 бор пурсида истанд. Бе ин намешавад. Ҳамеша дар ҳолати иртибот қарор дорем. Баъд тобистон рафта омада будам Тоҷикистон. Шояд боз имсол равам. Яъне вақт рафтан омадан чиз аст, озод аст аз рӯи имконият. Ягон мушкиле эҷод намекунад. Ман рости гап гӯям, шумо гап надорам, ин вай мешавад, кам мешавад ҳозирам. Дар ҳама корҳои шумо барор мехоҳем, ҳам дар кори Ташаккури ки зиёд. мекунед дар меҳмонхона, ҳам дар корҳои илмӣ, махсусан дар корҳои илмӣ. Худо кунад ки Ташаккури зиёд. ҳамон умедҳое ки мо аз шумо дорем, яъне як мутахассиси хуб шуда меоед, Худо албатта хоҳад. бо ҳимоя кардани кори илмӣ дар дараҷаи магистратура. Инҷа ҳамин гуна шумо дар коред, зиёдтар дар кор мешавед ва умед мебандем ки дар ин ҷо дар ватани худамон, дар куҷое ки мехоҳед дар ҳамон ҷо ба кор медароед ва хизмат мекунед. Тамом, ҳамин аст рисолати мо дигар. Худо хоҳад. Ман хоҳиши ягонаи манам ҳамин аст. Муаррифии Тоҷикистон, хизмат кардан ба халқи ватани азизи худам.